шунавандагони гиромӣ, ин барномаи иттилоъотии ахбор аст ки мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардад. Дар студия бо шумо Марҷона Шарифова. 29 сол муқаддам дар таърихи навини давлатдории миллӣ рӯйдоди муҳиму сарнавиштсоз ҷаласаи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба вуқӯъ пайваст, ки дар пойдории сулҳу субот, ваҳдати миллӣ, зиндагии пурсаодати мардум ва тақдири ояндаи давлату миллат нақши муассир гузошт. Дар ҷараёни баргузории ҷаласаи таърихии 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор санадҳои меъёриву ҳуқуқӣ қабул гардид, ки қабл аз ҳама дар ҳифзи давлатдории миллӣ ва инкишофи ниҳодҳои демократӣ дар Тоҷикистон заминаҳои боэътимод фароҳам оварданд. гузориши Маҳмадали Сафар. замоне ки тоҷикистони соҳибистиқлол ҳанӯз аввалин қадамҳои худро дар роҳи расидан ба ормонҳои чандин асра мегузошт, хоинону душманони давлату миллати тоҷик бо пуштибонии доираҳои манфиатдори хориҷи мамлакатро ба гирдоби мухолифати шадиди дохилӣ ва баъдан ба оташи ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ кашиданд, ки бузургтарин фоҷиа дар он рӯзҳо хатари аз байн рафтани давлати ҷавони тоҷикон ва пароканда гардидани миллати тоҷик буд. дар ин давраи ҳассосу фоҷиабор бо иқдоми як зумра фарзандони огоҳи миллат барои ҳарчи зудтар хомӯш кардани оташи ҷанг, қатъи хунрезӣ, барқарорсозии сулҳу оромӣ, таъмин намудани тартиботи ҷамъиятӣ ва волояти қонун даъвати иҷлосияи Шӯрои Олӣ ягона мақоми дар он рӯзҳо салоҳиятдоштаи давлатӣ ба миён омад. бо дар назардошти он ки шаҳри Душанбе ба иллати ноамнӣ ва беназмию беқонунӣ мақоми конститутсионии худро амалан аз даст дода буд, иҷлосияи тақдирсози 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри бостонии Хуҷанд баргузор гардид. яке аз дастовардҳои муҳими иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олӣ он буд, ки шахсияти миллию мардумиро дар симои муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба арсаи раҳбарӣ ва давлатдорӣ дар марҳилаи навини таърихӣ овард. дар ҳамин иҷлосия муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон раиси Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб шуданд ва амалӣ намудани аввалин тадбири муҳиму саривақтиро дар таъмини сулҳу оромӣ ва баргардонидани гурезаҳо эълон намуданд. сарвари давлати тозаинтихоби Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст корро аз он оғоз намуданд ва ҳамеша таъкид мекарданд, агар лозим шавад ба ивази ҷони худ сулҳу ваҳдатро ба Тоҷикистони азиз боз мегардонам ва то даме ки як гурезаи тоҷик дар хориҷи кишвар он ба сар мебарад, ман ором буда наметавонам. шурӯъ аз соли 1993 то соли 2000 беш аз 1 миллион нафар гурезаҳо ба ҷои зисти доимии худ баргардонида шуданд. иҷлосияи 16 масъалаи гузаштан ба иқтисоди бозорӣ ва рушду нумӯи иқтисоди Тоҷикистонро муҳимтарин масъала ҳисобида, иҷрои онро тақозои замон номид. дар натиҷа ҳукумати мамлакат барномаи комплексии дигаргунсозии иқтисодиро барои солҳои 1995-2000 таҳия намуда ба тасвиб расонид. иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон моҳияти таърихӣ дошта, вобаста ба ҳалли маҷмӯи мушкилоти умдаи ҷомеаи оташгирифта ва роҳу усулҳои ба эътидол овардани вазъияти мамлакат 74 санади ҳуқуқӣ, аз ҷумла 15 қонун, 52 қарор, 6 фармон ва як изҳорот қабул намуд, ки аз як ҷиҳат салоҳияту ваколати онро собит менамуданд ва аз дигар тараф он санадҳо барои солҳои минбаъдаи мардуми кишвари дорои собиқаи бузурги таърихӣ чун як барномаи мукаммал маҳсуб меофтанд. иҷлосияи 16 дар таърихи халқи тоҷик ҳамчун гардиши куллӣ ба сӯи хотима бахшидан ба ҷанги шаҳрвандӣ, пойдории миллати тоҷик ва шаклдиҳии давлати демократӣ ҳуқуқбунёд дунявӣ дар Тоҷикистон замина гузошт. дар ҳамон шабу рӯз дар муддати 2 моҳ як қатор санадҳои муҳим баҳри пешрафт ва сулҳу суботи ҷомеа ба имзо расиданд. ин фаъолияти самарабахш пас аз интихоби муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати раиси Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон шурӯъ гардид. дар иҷлосия ҳукумате таъсис ёфт, ки таҳти сарварии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тавонист дар як муддати кӯтоҳ ҷанги дохилиро хомӯш намуда, сохтори ҳокимият хусусан мақомоти ҳифзи ҳуқуқро барқарор сохта, артиши миллӣ ва нерӯҳои посбони сарҳадро таъсис дода, садҳо гурезагонро ба ватан баргардонданд ва ислоҳоти конститутсиониро дар мамлакат амалӣ сохтанд. ин иҷлосияи сарнавиштсоз ба сохти давлатдории навини тоҷикон, бунёди давлати демократии дунявии ҳуқуқбунёд замина гузошта, оғози ваҳдати миллӣ, сулҳи пойдору суботи сиёсиву иҷтимоӣ ва фазои озоди бунёдкориву созандагӣ ба ҳисоб мерафт, ки анҷоми биҳокиматӣ дар мамлакат арзёбӣ мегардад. тадбирҳои андешидаи ҳукумати мамлакат имкон доданд, ки дар давоми солҳои 1997-2020 суръати рушди иқтисоди миллӣ ҳамасола дар сатҳи баланд таъмин ва ҳаҷми воқеии маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 5 баробар
баробар зиёд гардад. Дар давраи соҳибистиқлолии мамлакат беш аз 1600 корхонаи саноатӣ, зиёда аз 2000 мегаватт иқтидорҳои нави энергетикӣ, 2200 километр роҳи мошингарди сатҳи байналмилалӣ таҷдиду бунёд ва 220 километр роҳи оҳан сохта ба истифода дода шуданд. Бо талошҳои созандаи ҳукумат ва мардуми кишвар, 2 агрегати нерӯгоҳи барқи обии Роғун, иншооти тақдирсози аср ва ояндаи дурахшони Тоҷикистон ба кор дароварда шуд. сиёсати пешакардаи пешвои миллат боиси назми ҷомеа ва боварии мардум ба ояндаи нек аз нав эҳё гардид. Барои пойдорӣ ва бардавомии давлат ҳамаи амалҳое ки аз ҷониби пешвои миллат анҷом дода шуданд дар он вақт барнома буданд ва дар тӯли 30 соли истиқлолият мо мебинем ки аллакай амалӣ гашта истоданд. Тамоми фаъолияте ки давлат дар пеши худ гузоштааст, аз ҷумла масъалаҳои иҷтимоӣ, муайян намудани шароити арзандаи зиндагӣ ба ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, масъалаҳои иқтисодӣ ва масъалаҳои сиёсӣ, яъне иштирок намудан дар масъалаҳои муҳими ҳаёти сиёсӣ маҳз аз ҳадафҳои пешакардаи маҳз ҳамин ҷирросия буданд. ҳамин тариқ дар зарфи 30 соли истиқлоли давлатӣ дар партави сиёсати созандаву бунёдкоронаи роҳбарияти давлату ҳукумат дар доираи ҳадафҳои стратегӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ, раҳоӣ аз бомбасти коммуникатсионӣ ва расидан ба истиқлоли энергетикӣ амалӣ карда шуда, бо эълони ҳадафи чорум, саноатикунонии босуръати мамлакат дар самти бунёди корхонаҳои саноатӣ ва дар ин замина истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазири ивазкунандаи воридот ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ қадамҳои устувор гузошта шуд. дар ноҳияи Рашт бо мақсади таъмин намудани ҳаракати воситаҳои нақлиёт тавассути роҳҳои байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ тадбирҳои муҳим амалӣ карда шуда, омодагӣ ба фасли зимистон дар сатҳи лозима ба роҳ монда шудааст. гузориши хабарнигорони идора дар ин хусус таҳия шудааст. роҳҳои автомобилгарди ҳудуди ноҳияи Нуробод зиёда аз 150 километрро ташкил намуда бо мақсади таъмини ҳаракати мӯътадили нақлиёт ба хусус дар фасли зимистон тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ шудааст, то дар роҳҳои мошингард ягон мушкилӣ эҷод нашавад. аз ҷумла таъмири техникаҳои соҳавӣ, захираи маводи зидди лағжиш, сӯзишворӣ барои техникаҳои соҳавӣ ва иҷрои дигар чорабиниҳо асосан бо мақсади омодагӣ ба давраи зимистон ва таъмини ҳаракати мӯътадили нақлиёт дар роҳҳои мошингарди ҳудуди ноҳия аз раванди корҳои анҷомдодаи масъулони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия мебошад. дар муассисаи мо 14 адад механизм вуҷуд дорад ки аз ин лиҳоз 8 адад барои зимистонгузарониҳои солҳои 2021-2022 тиёр карда шудаанд. ба пуррагии сару либоси коргарон ва 690 куб маводи зидди лағжиш, 2600 литр сӯзишвории дизелӣ ва равғанҳои молиданӣ дар муассиса захира намудаем. дар тавозуни муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Рашт бес аз 199 километр роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ, ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ дошта мавҷуд буда. аз ин 50 километрашро асосан роҳҳои мошингарди байналмилалӣ ташкил медиҳад. бо мақсади нигаҳдории ҳолати роҳҳои автомобилгарди байналмилалӣ дар муассисаи давлатии ноҳияи Рашт 32 нафар коргарон бо истифода аз 8 техникаҳои гуногун тамға кор карда истоданд. ҳамзамон дар мавзеъҳои хавфноки роҳҳои байналмилалӣ ва дигар роҳҳои маҳаллӣ коргарону техникаҳои роҳдорӣ вобаста шуда маводҳои зидди лағжиш ба қадри кофӣ захира шудааст, то дар рӯзҳои боришоти барфи зимистон аз он истифода бурда шавад. дар давоми зимистони солҳои 2021 ва 2022 нақшабандие ки аз тарафи вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ба муассисаи мо пешбинӣ гардида шудааст. маводи зидди лағжиш пурра захира карда шуда, техникаҳои роҳдорӣ ки барои фасли зимистон аз тарафи вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ба муассисаи мо вазифадор гардида шуданд, техникаҳои роҳдорӣ дар ҳолати омода бошанд. дар роҳҳои автомобилгарди ҳудуди ноҳияҳои Тоҷикобод, Лакш ва Сангор коргарони идораҳои маҳаллӣ бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда дар мавзеъҳои хавфноки шоҳроҳи автомобилгарди байналмилалӣ ҳамеша роҳро аз сангу шағал ва барф тоза карда истоданд, то рафту омади нақлиёт байни дигар ноҳияҳои минтақа қатъ нагардад. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода, барои барномаи ахбор аз минтақаи Рашт.
дар асоси дастури ҳидоятҳои роҳбарияти олӣ бунёди муассисаҳои шакли нав дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон низ идома дорад. Айни замон дар деҳаи Буннаи ноҳияи Ванҷ сохтмони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 барои 640 хонанда дар як баст идома дошта, тасмим аст ки ин иншоот то оғози соли таҳсили 2022 мавриди баҳрабардорӣ қарор гирад. бунёди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 деҳаи Бунаи ҷамоҳати деҳоти ҷовидонии ноҳияи Ванҷ моҳи июни соли равон оғоз гардида, айниҳол корҳои сохтмонӣ дар ошонаи якум ба итмом расида, сохтмончиён ба деворбандии табақаи дуюм машғул мебошанд. Корҳои сохтмониро дар иншооти ду ошона ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ҳамирамза, як ширкати сохтмонии ноҳияи Шӯгнон ба ӯҳда гирифта, ният дорад ки то тирамоҳи соли оянда муассисаи нави таълимиро дар ихтиёри омӯзгорону хонандагони деҳаи Бунаи ноҳияи Ванҷ қарор диҳад. сохтмони яке аз калонтарин мактабҳо таҳсилоти миёнаи умумӣ, яъне мактаби миёнаи рақами 3 ки дар ҳамин деҳа ҷойгир аст, сохтмон идома дорад ва кӯшиш дорем ки дар рӯзҳои наздик, яъне то моҳи сентябри соли 2022 ин иншооти дуошонаи мактаби замонавиро ба истифода диҳем. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 деҳаи Бунаи ноҳияи Ванҷ бо маблағгузории дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида, дорои 22 синфхона, ошхонаву китобхона, маҷлисгоҳ ва толори варзишию майдончаи варзишӣ буда, дар асоси тари муосири сохтмонӣ мутобиқ ба меъёри миллию байналмилалӣ сохта шуда истодааст. шароити кори омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ сол аз сол беҳтар гардида истодааст. тавассути ин сиёсат ба сохтмон аз навсозии муассисаҳои таълимӣ дар ноҳия диққати зарурӣ дода мешавад. бинои нав имконият фароҳам меорад ки шароити дарсрафтонии хонандагони деҳа беҳтар натиҷаҳои хубтар ба даст биёранд. аллакай рӯҳбаландии омӯзгорони хонандагони муассиса ҳад канор надорад, зеро муштарикиёти чандин солаи онҳо ҳал фасл гардид. сокинони маҳаллӣ бунёди муассисаи нави таълимиро аз дастовардҳои ҳарзандаи даврони истиқлолии кишвар онвон намуда, мегӯянд тавассути бинои нав на танҳо шароити таълимӣ барои омӯзгорони хонандагон беҳтар мегардад, балки имконият медиҳад ки сифати таълим низ беҳбудӣ меёбад. гуфта мешавад ки масола шогирдони муассисаи мазкур дар озмонҳои вилоятии ҷумҳуриявӣ иштироки фаъолона дошта соҳиби ҷойҳои ифтихорӣ мегарданд. бой тазаккур дод ки деҳаи Бунаи ҷамоҳат деҳоти ҷовидон яке аз калонтарин деҳаҳои ноҳияи Ванҷ ба ҳисоб рафта, дар он 213 хоҷагӣ ва наздики 2000 нафар аҳолӣ зиндагӣ мекунанд, ки хонандагони ин деҳа тӯли ин муддат дар мактаби сохти солҳои 70 асри пеш ба таълиму тарбия машғул буданд. дар шаҳри Санкт-Петербург фаъолияти ҷамъияти тоҷикон дар муаррифии шоистаи тариху фарҳанги миллӣ ва ҳимояи ҳуқуқи манфиатҳои ҳамватанонамон густариш меёбад. гузориши Маҳмадалӣ Сафар ва Хуршиди Саидаҳмад. нақши ҷамъияту марказҳои миллии фарҳангии тоҷикони муқими шаҳру вилоятҳои Федератсияи Россия қабл аз ҳама дар тарғиби суннату анъана, расму оинҳо, таъриху фарҳанг ва арзишҳои миллӣ муассир буда, дар тӯли фаъолият ва мавҷудияташон барои таҳкиму тавсия ва робитаҳои фарҳангӣ низ саҳми назаррасу фаъол гузоштаанд. барои дастгирӣ аз лиҳози ҳуқуқӣ ва бо ҳам муттаҳид намудани тоҷикони муқими шаҳри Санкт-Петербург ва вилояти Ленингради Федератсияи Россия, ҷамъияти тоҷикон тадбирҳои муҳимро амалӣ намуда кӯшиш ба харҷ доданд ки ҳамватанони анъанаву суннатҳо ва гузаштаи пурифтихори хешро арз гузошта, дар таҳким ва ҳифзи дастовардҳои замони соҳибистиқлолии кишвар бо эҳсоси гарми ватандӯстӣ саҳмгузор бошанд. ҷамъияти сомониён барои нигоҳ доштани забону фарҳанги миллӣ ва шинос намудани урфу одати миллии тоҷикон ба дигар диаспораҳои шаҳри Санкт-Петербург маъракаҳои зиёде мегузаронад. дар доираи фаъолияти босамари ҷамъияти тоҷикон дар қаламрои вилояти Ленинград боз 5 маркази миллии фарҳангӣ таъсис дода шудааст ки тарғибгари фарҳангу тамаддуни ҷаҳоншумуламон мебошанд. таи чанд сол аст ки бо мусоидат ва дастгирии ҷамъияти тоҷикони муқими шаҳри Санкт-Петербург ҷашнҳои миллию давлатӣ низ бо шукӯҳу ҷалол ва шаҳомати хос таҷлил карда мешавад. дар шаҳри Санкт-Петербург тоҷикон дар ҳама сохтмонҳоу кору бозору дигар кор мебаранд. санъати миллии моро дар ин яъне ки шимолу ғарби Русия дар шаҳри Санкт-Петербург ва вилояти Ленинград нишон медиҳанд. ҷамъият ва марказҳои миллии фарҳангии тоҷикони муқими шаҳри Санкт-Петербург дар иртибот ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ азм доранд ки дар тарғиби имкониятҳои сайёҳӣ ва мавзеъҳои назаррабою дилфиреби мамлакат тариқи гузарондани тадбирҳои гуногун саҳми бештар гузоранд. Маҳмадалӣ Сафар, Хуршед Саидаҳмад аз шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Россия барои барномаи Ахбор. нашри навбатии барномаи иттилоъоти ахбор хотима меёбад. хайр, саломат бошед.